салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Инстафейсро бо ҷадидтарин хабарҳои шоу-бизнеси тоҷик аз сомонаи оилати ҷӣ манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо ҳастам Бахтовар Сафаров. Ёсамин Давлатова, сарояндаи ҷавону маъруф, баъди ситоиши Ҳусниёри Пуллобӣ ин дафъа тавсифи шеърбачаҳои ғармиро кард. суруди навбатии ин овозхон, ки бо унвони «Ғармдара» вориди интернет шуд, аллакай зиёд садо медиҳад. Дар ин суруд Ёсамин мехоҳад ҳавои дара ӯро ба ғарб имрӯза ноҳияи Рашт барад, зеро ба қавли бонии ҳунар онҷо шеърбачаҳои хушрӯй дорад. ӯ аввал усма харида ба абрувонаш молиданисту сипас кафши нав харида ба назди ёраш ва Рашт рафтанист. таронаи мазкур аслан халқӣ буда, он аз рӯбоиҳои сифр мардумӣ иборат аст ва қаблан дар шакли бадеҳа дар маросимҳои миллӣ сароида мешуд. онро пеш аз Ёсамин чандин сарояндаҳои дигар низ дар шакли худ мутобиқ ба маҳал ва ҳам ҷинсияташон суруданд. нишонаи Рустам ин дафъа ба репертуараш тағйирот ворид кард. ӯ бо дархости мухлисонаш таронаи маъруфи сарояндаи эронӣ Муҳсин Ягона «Беҳед қул медамро» сароид. суруди мазкур давоми 4 рӯз беш аз 50 000 боздид гирифта, корбарони зиёд онро бо хушнудӣ пазируфта, дар шаҳрҳо маҳорат ва садои ҷаззоби сарояндаро тавсиф карданд. бояд гуфт, ки ин суруд дар фазои интернет бениҳоят маъруф буда. онро Муҳсин Ягона 6 сол қабл суруда буд ва то имрӯз бештар аз 187 миллион бинанда онро дидааст. нишона хоҳари овозхони муваффақ Шаҳнози Рустам ва духтари сарояндаи ғурамард Рустами Қосим аст. маросими кушодашавии маркази фароғатии кӯдаконаи Космоленд Душанбе аз самими қалб хайрамақдам мебоем. зулайхо маҳмадшоева аксу наворҳои инстаграмашро пуррабхоб кард. беш аз як ҳафтаи охир хонандагони Сомона дар мавриди ин мепурсиданд, ки чаро сароянда ба ҷои акси асосияш пасманзари сиёҳ мондааст. онҳо аз он метарсиданд, ки ба сари ӯ нохушӣ омада бошад. сароянда баъдан дар саҳифааш сабаби чанд рӯзи хомӯшиашро шарҳ дода, баён дошт, ки ягон мушкилӣ надорад ва дар истироҳат аст. инагин бомии овозхон дубора матолибашро барқарор кард ва аллакай аз як навгонии худ бо Валиҷон Азизов иттилоъ дод. онҳо ба наздикӣ дуэт пешниҳод карданиянд ва ҳоло кор болои намоҳангаш идома дорад.
шаҳнози рустам як таронаи падарашро бозхонӣ кардааст. های مادر کمرم هیچی مادر کمرای ин сурудро падари ӯ шодравон рустам қосимов ҳанӯз солҳои 90 сароида буд. های مادر کمرم هیچی مادر کمرای ин тарона яке аз охирин сурудҳои шодравон қабл аз маргаш буд ва худи сароянда он ҷо бештар зикри марг мекунад. дар ин тарона овозхон аз надоштани бародар ғамгин буда ҳаваси доштани ҳадди ақал як ака ё додаро кардааст. шаҳноз онро айнан сароидааст. сароянда зимни суҳбат бо оила гуфт ки тарона аслан дарди дили падараш буд ки акнун аз они ӯ ҳам аст, зеро падари ӯ дар оила як писар буда бародар надошт. мо дар оила 4 духтарем ва ман бародар надорам. падарам ҳам як писар буд. як вақт сахт маззам гурехт ва маҳз ҳамин тарона дарди дилам гашт, гуфт сароянда зимни суҳбат бо оила. бинандагони азиз, ин буд он ҳама хабарҳои як ҳафтаи шоу-бизнеси тоҷик. оилатиҷиро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва интернет пайгирӣ намоед.